домло як савол. Мо дар ғарибӣ кор мекунем, аммо вақти намоз мешавад, ҳар кас намозашро алоҳида мехонад. мақсад мо 5 касем, аммо ҷудо мехонем. Ин оё дуруст аст? Албатта ки нодуруст аст. намоз аслан бо ҷамоат машрӯъ шудааст. магар дар ҳолатҳои узр ки масалан инсон дар ҷамоати масҷид намоза дарёб накард, ё ин ки ҷамоате ки дар ҳамун хона буд, ҳамун ҷамоата дарёб накард, метавонад ки худаш алоҳида намоза бихонад, дар ин сурат гунаҳгор намешавад. вале дар сурате ки вақт ҳаст, масалан 5 нафар дар вақти корам ки боша, ҳамун вақтҳои танаффуси шумо ҳастай ва метавонед ки дар ҳамун зарфи 5-10 дақиқа шумо ҳамун намоза ба ҷамоат бихонед. имконияту шароит фароҳам буд, вале шумо намоза ба ҷамоат нахонед, дар ин сурат ҳаматун гунаҳгор мешавед. чунки намоза ба ҷамоат хондан дар назди уламои мазҳаби ҳанафӣ суннати муаккадае ки яъне ҳукми воҷиба дорад. агар беъузр тарк карда шавад, ҳамаи ҳамун ҷамоат гунаҳгор мешавад. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ҳар қадаре ки метавонем намоза ба ҷамоат адо бикунем. хо дар ҷои корам ки боша, хо дар хона боша ки аз масҷид шумо дур ҳасте, 2 нафарам ки боша, 3 нафарам ки боша, ҳатман намоза бо ҷамоат адо бикунем. والله أعلم بالصواب.